салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали барса тж. шаби гузашта барселона дар майдони худ бо яке аз беҳтарин дастаҳои италия наполи дар даври плей-оффи лигаи аврупо рақобат намуд. баъди бозӣ ферран торес бо гирия майдонро тарк намуд ва мухлисон аз бозии барселона розӣ гаштанд, вале аз натиҷаи он не. агар муҳофизатгарони асосии мо ҳамааш омода мебуданд ки дар бозӣ иштирок намоянд, бозӣ тамоман ранги дигар мегирифт. аммо бозии тақдирсоз дар варзишгоҳи Диего Армандо Марадона баргузор мегардад. имрӯз мо дар бораи бозӣ бар зидди Наполи муфассалтар гап мезанем. дӯстон, пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барса тж соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро бар зидди Наполи хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Мингеса, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Нико, Френки де Йонг, Педри, ҳамлагарон Адама Траоре, Абамеянг, Ферран Торес. дар дақиқаи панҷуми бозӣ Педри зарбаи хатарнок зад, вале каме болотар аз дарвоза. дар дақиқа баъд аз ин Нико вориди ҷаримагоҳ шуда аз кунҷи ҷаримагоҳ зарба зад, аммо дарвозабони Наполи тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. дар дақиқаи 22 Осимхен аз маркази майдон суръаташро баланд намуда вориди ҷаримагоҳ шуда зарба зад ва Тер Штеген Барсаро наҷот дода тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. баъдан Абамеянг Ферран Торесро ба мавқеи хуби зарба задан баровард, вале бозам ӯ болотар аз дарвоза зарба зад. дар ҳамлаи ҷавобии Наполи Элиф Элмаз миёни муҳофизатгарони Барселонаро тоб дода ба Зелинский пас дод ва дар дохили ҷаримагоҳ зарба зад ва зарбаи аввали ӯро Тер Штеген гардон, аммо зарбаи иловагии ӯ дарвозаи Барсаро рахт накард. бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. футболбозони Барселона қонуни оддии футболро фаромӯш карданд ки ё ту ба дарвозаи рақиб гол мезанӣ, ё ин ки рақиб ба ту. дуруст аст ки Торес ба иштибоҳ роҳ дод ва аз фурсати олии гол задан истифода карда натавонист. аммо суол ба миён меояд ки ҳангоми зарбаи аввали Зелинский ӯро 4 футболбози Барселона иҳота карда буд. чаро ба ӯ иҷозаи зарба задан доданд? дар давраи ҷаримагоҳ дар иҳотаи 4 нафар Зелинский зарба мезанад. фақат як Пике худашро ба замин партофт ки зарба ба ӯ бархӯрад. ҳангоми зарбаи аввал аз дасти Тер Штеген чизе ки меомад анҷом дод, вале дар зарбаи иловагӣ ақаллан аз 4 нафар яктояш як қадам ба сӯи тӯб нагузоштанд, мисле ки Зелинский язнаашон бошад. Тер Штеген аллакай баъди зарбаи якум дар замин аст. барои зарбаи иловагиро рафт кардан ӯ имконе аз ҷояш хестан надошт, вале тамошобинони мо на танҳо дар берун, балки дар дохили майдон низ хеле зиёд буданд. аз оғози қисми дуюм Траоре хеле фаъолияти зиёд нишон медод ва паси девораи ӯ бо Абамеянг бо барор анҷом наёфт. бозам Траоре аз канори рост мехост тӯбро даруни ҷаримагоҳ равон кунад, вале тӯб ба дасти муҳофизатгари Наполи расид ва баъди назар кардани довар аз вар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Ферран Торес пеналтиро иҷро намуда ҳисоби бозиро 1-1 кард. дар дақиқаи 65 хави 1-1 бора се футболбоз Френки де Йонг, Нико ва Адама Траореро иваз намуда ба ҷояшон Бускетс, Гави ва Дембелеро вориди майдон кард. дар дақиқаи 72 Дембелеу Торес ба ҳуҷум гузаштанд ва аз канори рост Усман тӯбро ба Ферран пас дод, вале сари вақт муҳофизатгари Наполи нагузошт ки паси ӯ то Торес расад. дар дақиқаи 88 Ферран Торес зарбаи 88 худро дар ин бозӣ болотар аз дарвоза равон кард ва баъдан пас аз партофти Дембеле ягон футболбози Барселона пайдо нагардид ки пояшро дароз намуда тӯбро вориди дарвоза намояд. дар дақиқаи 92 баъди паси олии Люк де Йонг Ферран Торес зарбаи 92 худро болотар аз дарвоза равон кард. дар сониҳаҳои охири бозӣ Люк де Йонг бо сар зарба зад, вале тӯб рост ба дастони Алекс Мерет рафт ва бо ҳамин бозӣ мусовӣ хотима ёфт. дар видеои дирӯза ман қайд карда будам ки хати ҳамлаи Наполи хеле пурқувват аст ва аз онҳо гол сар надодан амри маҳол аст. гол сар додани мо бо ин муҳофизатгарон аллакай маълум буд, зеро бар зидди дастаҳои Интер ва Ювентус низ Наполи аввалин шуда гол мезад. ба ҳамин хотир ман гуфта будам ки ба ҳар як голи Наполи мо бояд 2 гол дар ҷавоб занем. дар қисми дуюми бозӣ чунин ба назар мерасид ки гӯё тамоман дигар футболбозон вориди майдон шуданд. бори Наполи мӯъҷиза гардид ки онҳо бо ҳисоби 4
51 ё 51 шикаст нахӯрданд. Агар зарбое ки Ферран Торес ба ҳаво зад бо онҳо мурғобӣ шикор мекарду ба мухлисҳо медод, пули билети ҳар як мухлис аз фурӯши мурғобиҳо мебаромад. Вале бисёри бад Торесро танқид намекунем ки ӯро чашм кардан ва голҳои ӯ моро дар оянда хеле кӯмак хоҳанд кард. Дар бозиҳои аввали Луис Суарес низ ӯро бисёр танқид мекарданд ки аз фурсатҳои гол задан истифода бурда наметавонад. Вале баъдан шоҳиди он гаштем ки ӯ яке аз беҳтарин нишонзанҳо дар таърихи Барселона гардид. Бо гиря майдонро тарк кардани Торес кофӣ аст ки болои сӯхта боз намакоб напошем. Бартарафи Траоре дар он буд ки рақиб маҷбур мешавад барои қарор додани ӯ ду футболбозро истифода барад ва ин аллакай кафолат медиҳад ки дар қисми муқобили майдон Барселона як бозингар бартария дорад. Мусобиқотҳои аврупоӣ аз бозиҳои Ла Лига хеле фарқи калон дорад. Ба ҳамин хотир гарчанде ки Люк де Йонг ҳамлагари беҳтарин нест, вале Хави бояд ӯро дар ҳайати асосӣ мегузошт. Таҷрибаи калон хеле нақши муҳимро мебозад. Маҳз барои ҳамин ман қайд кардам ки Люк бояд аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шавад дар бозиҳои Лигаи Аврупо. Ба ҳар ҳол Барса натиҷаи қаноатбахш нишон надода бошадам, бозие ки дар қисми дуюм нишон дод арзандаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо буд, на ин ки Лигаи Аврупо. бозии ҷавобиро акнун интизор мешавем. Аммо шумо дӯстон дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.